салом бинандагони азиз, ахбори озодӣ аз студияи шаҳри Прага тақдими шумо мешавад. Имрӯз 27 октябр аст ва ҳоло муруре мекунем ба сархати мавзӯи барнома. вакилони тоҷик розигӣ доданд. чин дар водии вахони вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон пойгоҳ месозад. бонки ҷаҳонӣ мегӯяд болоравии якбораи нархи маҳсулоти ғизоӣ дар Тоҷикистон зиндагии оилаҳоеро, ки танҳо бо маош зиндагӣ мекунанд, вазнин кардааст. бисёртар ин духтарча мегӯяд ки чиба мисол дади фалони фалон чӣ мебиёрад, моам нагирифтам. ва гузорише дорем дар бораи он ки чӣ гуна бояд аз кӯдаки дандонҳоро муҳофизат кард, то баъдан дер нашавад. чин мехоҳад наздик ба марзи Афғонистон барои низомиёни тоҷик як пойгоҳи махсус бунёд кунад. Дар ин замина имрӯз вакилони маҷлиси намояндагони Тоҷикистон бидуни баҳсу баррасии ҷиддии масъалаи расондани кӯмакҳои бебозгаштро дар доираи созишномаи ҳамкории миёни Вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон ва Вазорати амнияти Чин ҷонибдорӣ карданд. ҳанӯз соли 2019 рӯзномаи амрикоии Вашингтон Пост навишта буд, Чин дар Тоҷикистон чанд сол аст як постгоҳи наздимарзӣ дорад, ҳарчанд ду кишвар ҳеҷ гоҳ онро расман эътироф накарданд. Алишер Зарифӣ ва Шаҳлои Абдулло бо тафсилоти бештар. вакилони маҷлиси намояндагони Тоҷикистон аз санаде ҷонибдорӣ намуданд, ки бар асоси он Чин барои низомиёни тоҷик пойгоҳи вижае месозад. ин пойгоҳ бар асоси созишнома миёни Вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон ва Вазорати амнияти Чин дар ноҳияи ишкошимии вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон бунёд мешавад. расонидани кӯмаки бебозгашт барои бунёди пойгоҳи дастаи милитсияи зудамали раёсати мубориза бар зидди ҷиноятҳои муташаккили Вазорати корҳои дохилӣ ва барои муҷаҳҳаз гардонидани шӯъбаи криминалистикаи раёсати ташхиси криминалистии Вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон лабораторияи ДНК-ро пешбинӣ менамояд. ба қавли вакилони маҷлиси намояндагони Тоҷикистон, бунёди ин пойгоҳ аз сӯи Чин бо дархости ҳукумати Тоҷикистон сурат мегирад. маблағи сохтмон 55 миллион юани чинӣ баробар ба тақрибан 100 миллион сомонӣ гуфта шуд. این زمان در این سان فعالیت ادامه داشته برای عملی نمودن چنین کارها از جمله باید انتخاب قطعه زمین در محل جایگیر شوی این ابیکت زمین در محل بنیادگذاری آن و موافقه نمودنشان در سطح جمهوری رفت ایستاده است. сохтмони ин иншоот дар пасманзари ба дасти толибон гузаштани Афғонистон ва бештар шудани таҳдидҳои амниятӣ дар марз бо ин кишвар сурат мегирад. дар гузашта Чин борҳо дар бахши амнияти Тоҷикистон сармоягузорӣ кардааст. бо ҳадафи тақвияти марзи Тоҷикистон-Афғонистон аз ҳисоби Чин 4 постгоҳи марзӣ ва як маркази омӯзишӣ бунёд шуд. дар моҳи ноябри соли 2019 бо пуштибонии молии Чин дар Душанбе маркази мубориза бо терроризм, экстремизм ва ҷудоихоҳӣ эҷод шуд. рӯ меорем ба мавзӯи дигар. бонки ҷаҳонӣ дар гузориши ахираш гуфтааст, болоравии якбораи нархи маҳсулоти ниёзи аввал дар Тоҷикистон амнияти ғизоии кишварро вазнинтар хоҳад кард. мақомот ҳанӯз ба ин гузориш посух надоданд, вале болоравии нархи чанд маҳсулот аз ҷумла орд ва сӯзишворӣ нигарониҳои зиёдеро ба миён овардааст. муллораҷаб Юсуфӣ ва Нигораи Фазлиддин ба суроғи оилае рафтанд, ки зиндагии сахтеро пушти сар мекунанд. زندگی نسبت پارسالا امسال خیلی دشوارتر. پارسال اینقدر شکرانه خدا ذخیره پخیره داشتیم. مثلا کمور، کارتشکا پارتشکا گرفتگی بودیم. امسال خیلی همین چیزای شرایطی گرفته مانده نشد. خیلی کم بودی بسیارتر. بدهاز اکو آرد به حد قیمت شدگی. مثلا روغن با چقدر قیمت شدگی. مثلا همین آزی فقط همین یک کمک پول میویم فقط همین روغن آرد و ملکه با شوهر و 4 فرزندش در یکی از محله‌های ناحیه اسماعیل سامان زندگی می‌کند. روز آنها از حساب عرابه‌کشی شوهرش حسین می‌گذرد. خمانی مردکم عرابه میکشن نمیرسونن. هر روزم اینا هم سلامتیشون نقض، روزی که سلامتیشون نقض باشد کار میبرون. من امروز که با کمتر مزهشون که نشد و گریپ شدگی بدن همین صبح رفته نتونستم. میشد که مثال بودک طلب میکند شرایط نیست که اون چیزو تامین کنی. بسیارتر این دخترچه میگفت که چرا مثال دادی فلانی فلان چی میبیارد، ما هم نگرفتم.
ҳаракат мекунам ки чени зӯрам расидаги ҳамон чиза таъмин кунам ё ки вай телефон таъмин кунам вай кунам хай бисёр вақт сирбой наметиҳам ҳоли баъд мешавад мегӯм ҳоли хай оянда ба ҳамаш нағз мешавад гуфта гудака чӣ мекунам бисёртар ҳамин камтар кунҷко вай ана дади фалони чӣ вай хеле чиз овард ана дади фалони мошин дорад мо кай мошин мегирем бисёр хай саволо метиҳад вай мекунад хай нишон наметиҳам пеши гудак ба бисёр вақт хай мегӯм ҳоли мегирем бачаем тузиқ нашав хай ҳоли оянда ба ҳамаш хуб мешавад ҳоли дадед пули калон кати вай мекунад шумо калонитар шудан гире нақс хони оянда ба ҳамаша худат ёфта метонӣ. гузориши комили ҳамкорони мо мулло раҷаби юсуфӣ ва нигораи фазлиддин ба ҳамин зудиҳо дар вебсайти радиои зудӣ гузошта мешавад. шумо барномаи ахбори озодиро тамошо доред. ин рӯзҳо шикоятҳо аз норасоии нирӯи барқ дар тоҷикистон аз гӯшаву канори кишвар бештар мешавад. мақомот мегӯянд маҳдудияти нирӯи барқ ҷорӣ нашудааст ва танҳо дастгоҳҳои барқрасонӣ дар ҳоли таъмир шудан ҳастанд. сокинон ба ин гап бовар надоранд. ҳамкорам мирзонабии холиқзод, мирҳусайн нарзиев, устоди пажӯҳишгоҳи физика ва саидҷафар усмонов вакили парлумонро барои баҳси ин мавзӯъ дар барномаи гапи озод даъват кард. ҳоло як порча аз ин барномаро бо ҳам мебинем. چرا با وجود وعده‌های پیدرهم مقامات در تاجیکستان کمبود نیروی برق رفع نمی‌شود؟ در موسم تابستان بعضی همون تجهیزات‌های تکنیکی ترانسفورماتور و دیگر اسباب‌هایی هستند که مردم با برق تامین میکنن تقسیم میکنن برق خب اونو باید که تعمیر شوند. درست است که یک قسم اینا تعمیر میشوند خب یک قسم دیگر است البته با سبب اون که آب جمع شود و ما یک ذخیره داشته باشیم برای مثلا موسم زمستان که نمیدونم زمستان چه خیلی میشود برق در بعضی جاها نیست. این شبانه روز در سال انقدرش در سال جاری حدودی 21 میلیارد کیلووات ساعت نیروی برق استحصال می شود که این برای تامین کردن اهالی و کارخانه‌های صنعتی مملکت پررای کفایت می کند. اما با اون بهانه که برق تاجیک پیش آورده است که گویا که زیر ایستگاه ها تعمیر می شود و با این سبب آنها محدودیت به برق وارد کردن راضی بودن نمی توانم. برای همین گمان میکنم که سبب در دیگر چی است. شاید که این سبب در تجارت برق باشد. تاجیکستان سال جاری از حساب فروش برق به کشورهای همسایه حدود 90 میلیون دلار فایده گرفته است و این برق را به ازبکستان و افغانستان اصلا به فروش میگذارد و ببینید یعنی که کشورهای ازبکستان و افغانستان تلاش میکنند که در این فصل سرما برای اهالیشون برق بگیرند و اهالیشون را تامین کنند، اما تاجیکستان در این شب روزی که خیلی مهم است به بیرون میفروشد. به این مسئله شما چی میگه جناب عثمان زاده؟ این تخمینا مثلا باشد مثلا یک ماه دو ماه پیش معلوماتی که یک ماه دو ماه پیش حاضر به طالب کی میفروشد برق در یگان چیز زمین درست میبیاد نه آخه با حکومت طالبا را موقع معینی که شد روشنی پرزیدنت بود حکومت طالبا را اعتراف نکرد که نکرد به همین حکومت مثلا اعلان شده طالبان تروریستی با ما بعد میفروشیم اون غیر امکان است این کار کردن. من گمان میکنم که حکومت تاجیکستان واقعیت مثلا استحصال و فروش نیروی برق را آشکارا به مردم نمیگوید و شاید که این یکی از سبب‌های اساسیش خود برق تاجیک به فساد گرفتار شدن باشد، یعنی برق تاجیک مبتلای فساد باشد. بینندگان عزیز، بحثی جالبی مربوط به کمبود برق در توجیکستانро در شکل کامل میتوانید صبح روز شنبه 30 اکتبر در کانال آزادی ویدیو یوتیوب تماشا کنید و همزمان ما گزارش‌های زیاد در این موضوع داریم که در کانال ما گذاشته می شود و همچنین در وبسایت رادیو آزادی. من برنامه را ادامه میدیم.
як таҳқиқот нишон додааст, ки бепарвоӣ нисбат ба дандонҳои кӯдакон дар Тоҷикистон сабаби густариши бемории кариес ва ё ба истилоҳи тоҷикӣ пӯсидани дандонҳо мешавад. дар ин кишвар ин беморӣ бисёр васеъпаҳн шудааст ва дар ҳар оила камаш 2-3 нафар ё дандондард доранд ё ҳадди ақал як дандони худро кандаанд. ҳамкорам Шаҳлои Абдулло дар бораи яке аз сабабҳои паҳн шудани дандондард дар Тоҷикистон гузориш медиҳад. як бор бикаше маъқул шумо ба ин дандонпизишк талош дорад тарсро аз кӯдак дур кунад. фараҳноз бо тарс рӯи ин курсӣ нишаста буд. қабл аз табобат дандонпизишк ним соат бо ӯ суҳбат дошт. мо бояд қатъи онҳо суҳбат кунем, то ки ҳамин тарсу ваҳм аз дилашон берун созем, барое ки вақте ки кӯдак намин тарсад вай мо духтур ҳечи кор кардан наметавонад. бетаваҷҷӯҳи волидон ба дандонҳои кӯдакон аз хурдӣ ба гуфтаи ин пизишк сабаб мешавад ки дандонҳои онҳо зуд вайрон шаванд. ӯ мегӯяд аввалин дандонҳои тифлро ҳам бояд покиза нигаҳ дошт. сифона ҳамин хелам дида мешавад, то дард накунад намебиёяд, лекин ҳамин модару волидоин ҳастанд ки дар синни 6 моҳагӣ фарзандонашонро мебиёранд. мо мебинем, бо ба онҳо тавсияҳое медиҳем. ҳарфи о карда ҳар як дандон нағз шуштан дар кор. ӯ маърифати нигоҳубини дандонро ба кӯдакон бо роҳҳои ҷолибу дилгармкунанда ёд медиҳад. як кӯдак ба нишон медиҳем. аввал ба таври афсона карда, ба таври бозӣ мо бояд ҳар як кӯдак ба фаҳмонда тавонем ки дандонро шуштан ҳатмӣ. баъд аз истифода намудани ҳамин маводҳои ширинӣ ҳамин ҳатман дандонро обгардон кардан дар кор мешавад. волидон аз ин дандонпизишк бештар дар бораи додани ширинӣ ба кӯдакон ва зарари он мепурсиданд. ширинӣ барои фарзанд додан ин мумкин аст, лекин чӣ хеле ки медонем ҳама чӣ меъёр дорад. аз рӯи меъёр додан дар кор ҳаст ва баъд аз оне ки масалан ширинӣ истеъмол намуд фарзандашон ҳатман бояд ки обгардон кунанд ҳамон ва боқимондаи ширинӣ, боқимондаи хӯрок дар болои дандонашон наистад. солҳои охир нигоҳубин ва таваҷҷӯҳи сокинон дар Тоҷикистон ба дандон беҳтару бештар шудааст. дандонпизишкон мегӯянд кӯдакон бояд ҳанӯз аз синни 6 моҳагӣ аз муоинаи табиб гузаранд. дар ин сурат кӯдакон аз тарсу ваҳми кандану табобати дандон дур хоҳанд буд. як омӯзиши бемории дандонпизишкӣ дар миёни аҳолии Тоҷикистон маълум кардааст ки байни сокинони аз 7 то 17 солаи шаҳри Душанбе паҳншавии кариес дар дандонҳои муваққатӣ ва доимӣ аз 76.2 то 89.6% ташкил медиҳад. ва дар остонаи ҷаласаи вазирони кори хориҷии кишварҳои ҳамсояи Афғонистон ки рӯзи 27 октябр дар Теҳрон баргузор мешавад, шоми дирӯз дар Теҳрон вазири кори хориҷии Тоҷикистон Сироҷдин Муҳриддин бо президенти Эрон Иброҳим Раисӣ ва вазири кори хориҷии Эрон мулоқот кардааст. дар ин дидорҳо роҷеъ ба алоқамандии ҷонибҳо барои густариши равобити дуҷонибаи сиёсӣ, тиҷоративу иқтисодӣ ва фарҳангӣ таъкид шудааст. яке аз масоили мавриди баррасӣ вазъ дар Афғонистони ҳамсоя мебошад ки аз дидгоҳи Тоҷикистон ва Эрон баъди ба ихтиёри Толибон гузаштани қудрат зарурати дар Афғонистон эҷод шудани як ҳукумати фарогир вуҷуд дорад. бинандагони азиз, фурсати ахбори озодӣ инҷо ба поён мерасад. ташаккур ки ҳамин лаҳзаҳо бо мо будед. шуморо фардо мунтазирем. худро эҳтиёт кунед ва худо нигаҳдор. Free Europe, Radio Liberty, Praha.